Ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов. Чӣ хеле ки противникои ма меган паланг. Нигоҳ кунем бардоро, мо дар инҷа ҳоло як ҳолати хеле ҳам ҷолиба дар шумо ма гап мезанам ва як ситуатсияи хеле ҳам ҷолиба анализ мекунем. Ҳолатеро ки вообще рух додак дар YouTube бо маву Лангулиу Рамзияу. Бророн шайтониро диде синохи 175,000 сомона парто. Эсим Шарипов гӯш ки бародар, то вора мотиватсия додӣ, то против ма видео кардӣ, фаҳмидӣ бародар? Ва камтар пас чизи дигаре ворид мешавад дар инҷа ки проблема сар мешавад бо и противникои ма дар кори пешинаи худшон ки ора гунahгор мекунанд бо пул хӯрдани чанд қадар маротиба зиёд аз оне ки мара тӯҳмат карданд. дар хоки пот бимирам. бача, мардум очама душмон дорам. Ана ки биёен шумо тамошо мекунен бумерангиро ки чӣ хеле ки меган ку гашта омада дар худат мезана. Ҳамаеро тамошо мекунем ва разбиратсия мекунем ки ҳолат чӣ гунае ва тамошо мекунем видеои худшона ки дар ин бора чӣ гуна худшона дарондаву титпит кардан ба худкушӣ ҳатто тайёран худ дарондан ҳамаи худ титпит кардан ба чӣ хотирае. Мардум очама душмон дорам, мардум гулакома душмон дорам, мардум отама душмон дорам. бача, нахӯрдай модари май душма я пиёла чой, май пишти шумо ин қад душмон шунавидастам. аз худо битарсед, аз худо шарм кун тага. ман гузашти май минадорид, просто даҳани мардумаро бигирем тага. Субҳаналлоҳ, фитнаро дохти бихел биё фитнаро астанавид кун тага. Тамошо кунем бародора, як кори хеле ҳам интересни дар инҷа рух метиҳад. ҳар як калимаи гапи худша дар корае ки ҳамин одама дар худаш бугӯй. Яъне ки мара дар байни аудиторияи зиёда аз 200,000 тамошобин ида кас хест публично тӯҳмат кардан ки ман 1,5 миллион хӯрдагир ма одам. Публично хестан гуфтан ки ма пишти яҳуда гирифтагим ки уже аз тарафи динӣ да ма уже дахолат кардан, аз тарафи дунявиш ки ма кидат кардагим, ё ки динамуд мара уже пас задан ва одам баровардан ки дар каналошон мондан тамоми наздикои мара дашном карда ку одам. У 30,000 ки мара фиреб кадаге у я зафтади ки маю ки я абети ма я рӯзар аз худи маю 3-4,000 кад. Ма просто мехоҳам ки ҳама одама мардум бишносам. мардум бишноса. Эсим Шарипов гӯш ки ҳаром. Рӯзеш мешава мерам дари хоната тақ-тақ мекунам. Рӯзеш мия ҳамун рӯзои мия дари хоната тақ-тақ мекунам мерам зан. Ва инора ма чӣ гуфтам? Биброен ё ки доказат кунен ки ман ҳамин кора кардагим, ё ин ки биброен бахшиш пирсен агар доказат карда натонен. То ҳамин рӯза чӣ видеое ки ман кардагим, ман намеда чида талаб кардагим. Оя шумо ба ма бигӯен ки куҷои талаби ма ё ин ки кадом кора ман ито кардаистам. Тамошо кунед шумо ки аз як сурате ки Рустам дар видеош мондак сурати Лангулира, Лангули баромадаи хича чанд қадар дарондеста, шумо худтон тамошо кардагин видеоша ва ҳоло шунавиден. Ма видеоша намемонам ки ҷалб мезанам. Чанд қадар хича дарондеста ки мардум мегӯяне ки дар комментарияш дашномаш кардагиян. Оё наздикои ту барои ту қадр доранд? Наздикои ман не? оё тра дашном мекунанд ту номус дорӣ, ман не? Барои ҳамин хотир бародаро, вақте ки и гапора мегӯен, бисёрот ман медонам ки ма да менависем ки бародар басш ки дигараш. Бинен ки як суратшона монд, яхшона чанд қадар дарондестан. Оли ба хича киштан розӣ али далшда тамошо мекунем. Шумо фикр намекунед ки мара хеста блогерое ки аудитория доранд, блогерое ки ба тариқи даҷҷолӣ, ба тариқи дурӯғ одаморо ба худшон ҷалб кардиян, хеста дар байни ин қадар аудитория хестанд мара рӯйрост тӯҳмат кардан бе ягон факт далел ки имрӯз намекунанд ягон хел на доказат, на рад хаб истодиян. Ма чӣ хел хаб мекардам? Ма ягон роботам ё ки ма ягон беномусам? Ва албатта ки бародаро дар ин бора мо ҳоло подробно гап мезанем ва як чанд гуфтанӣ ба отаи колия дорум ва ба худи мардум ва дар бораи ҳамин ситуатсияи бо сумои колияшидагӣ ма гап дорум ва ҳамаеро давом медиҳем баъд як паузаи хеле ҳам кӯтоҳе ки ба шумо дар корае. Агар ки шумо бихоҳед массаж, ҳиҷома, фита бочка, тамоми ёро шумо метавонед ки бепул кунед. Муроҷиат кунед дар болои экран номерои WhatsApp мондагиае ва фаромӯш накунед аз номи канали Эсим Шарипов гап заданда.
ва ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ доранд. метавонед дастрас кунем ба боварии 100%. Акнун гап мезанем бародаро дар бораи ҳамаи ҳолат. Якум чӣ хеле киё гуфтанд ки вақте ки баромадан мара туҳмат кардан, гуфтанд ки Муҳаммад Шарипов айна худо зад, худо дига ҳамин хеле мезана, дига айда баъдтар намезана гуфтанд. Ва мо нигоҳ мекунем, наблюдат мекунем ки баъде ки ҳамин корро ё бурдан, баъде ки ман талаб кардам бихезен ё ки бахшиш пирсен ё ки видеотона удалит, бахшиш пирсен видеотона удалит кунед ё ки интаказат кунед, ҳамин одамои чӣ кор накардан. нигоҳ кунем ки аз байн чанд қадар вақт мегзараву чунин зарба дар худшон меояд. Магар худо задан ин нест? Магар инаира намегӯянд худо задан? ҳолати дигараш дар бораи пули Отаи Колия Таҷик чӣ гуфтанима? Отаи Колия Таҷика дар телефон даъват кардан. Ман ҳоло 100% фикри химада гуфтагӣ нестам ки дар ин бора чӣ хештеги нестай, барои он хотире ки ман ира расследоват мекунам, баъдан дар расследованӣ мебинед. ҳамин қадарша гуфтаним. Отаи Колия Таҷика вақте ки шуморо даъват мекунанд барои суҳбат кардан, ягон ҷо нарен, дар телефонам наброен. ман мехоҳам қати шумо ман суҳбат кунам. на гап назанед қатишон, ягон ҷо нарен, ба телефон суҳбат накунед, ягон кори дига накунед. ин кора мо пеш мебарем, ин кора чӣ хеле кардагӣ будан. Дар якум чизе ки шумо бояд мегуфтен, дар якум видеотон гуфтен ки интизор шудем. видеое ки шумо баромад, шумо пешакӣ сабт кардагӣ буден. то рӯзи баромади видеоро шумо вақт ҷон доден, кора ҳал накардан ва шайтониёшон дар видеоҳошон маълума, яъне ки як чандта видео кардагиянд, гапҳошон гуногунай. леки вақте ки шуморо даъват мекунанд, шуморо дар гаптон гунаҳгор мекунанд, шуморо давид мекунанд. барои ҳамин хотир гап назанен ягон хел. монен ин кора мо худмон пеш мебарем. шумо всё кортона карден, стоп, бестен дар инҷа. мо ёра мегем чӣ кор бояд кунанд. шумо гарениё қати Отаи Колия Таҷик, қати дига тарафдоротон не, қати дига одамоеро ки мехарен тарафдоритон мекунанд, қати о не. буброен қати ман прямой эфир, ман қати броен прямой эфир гап занед. гарениё ноунем блогеро қати меброен аз чӣ хотир? аз хотире ки зуртон мераса ва аз хотире ки оро шумо харидаген, тарафи худтон кардаген. ноунем блогеро ки дикунане хеле ҳам да ин устал мешинанд, ҳам да ин устал. Типа SM Шарипов ам вроде ничего, но там вроде ничего. Ман қати броен прямой эфир. Просто ман қати броен прямой эфир. мерине на? зур намераса? ҳама каса броен хай. ҳама каса ман намедонам 10 кас, 20 кас, ҳаматон погза ҷамъ шем, ман қати броен прямой эфир. урони ман нестай гуфтестай кун. ту худ да ман нависондагӣ будӣ ку биё гап занем. Дар группаи Телеграм ман худам тура добавид кардагиам. ҳам рамзията, ҳам лангулита ҳар дута. хестен дар рамзия дар Телеграмош ман мехоҳам қатиш гап занам, не ки набаромадестай гуфт ку хича гарени гирифт. хиёл кардан ки ман ай телефон ай гап зани телефон метарсам. Не, ман айда хужуш мекунам. броен дар прямой эфир гап занем. мардум бинависеншон дар комментариёш ки гарениян зуран броян дар прямой эфир қатима гап зананд. мара гунаҳгор мекунам ба чӣ? ба дашном кардан, ба қимор реклама кардан. қимора ман ҳоло боидем ҳозир реклама мекунам. ссилкае ки дар комментария видео закрепит шудагиай ба шумо имконат медиҳад ки дар бурди ҷангуару бозингаро пул кор кунед. ман медонам, ман ҷавоб мегӯм дар назди худованд ба ин гуноҳи кардагии худам. дашно мекунам, ман ҷавоб мегӯм ба мисли ҳар як бандаи дигаре ки ҳамаи шумо гуноҳ дорем. ҳаматон. ягон банда бегуноҳ нест. харашо. гуноҳ ба кала гирифтан дар корай, ҷавоб гуфтан дар корай. хуб, ман гуноҳи худам ба кала мегирам, мисли ҳар як таи шумо бурем ва шумо гуноҳи худтона ба кала бигирен ки ман пушти яҳуда нагирифтам. шумо дурӯғ гуфтен, туҳмат карден. ба кала бигирен ира. мужик шен, ба кала бигирен. ва дигарит то что ки мега ки ман 1,500,000 рубл фреб кардагим, биро мужикша ба кала бигӣ ки туҳмат кардӣ. аз тарсира ки ягон видеои ма оли куни тралижм мекунад гуфта аз тарси ҳамин ту биромадӣ туҳмат кардӣ, хиёл кардӣ ки мара маън мекунам, ман местам. буброен ира ба кала бигирем. дар бораи кори Колия Таҷик видеои ҷиддӣ баъдтар мешава. хушрӯак расследования шумо бинед ки дар кажди шакшон гапҳошон дурӯғай. кажди шакшонда видео ба видео, видео ба видео, аи видео ба и видео гапҳошон ҳамаш дурӯғай. худшон гапҳои худшона мебаранд.
фикр кардам дар комментария бинависен, лайк мондана фаромӯш накунед. Лайк онира нишон медиҳад ки чанд қадар одам тарафдори гапи май, чанд қадар одам зид. барои нами хотира лайк. А так намонена ҳеҷ гап нест. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.